ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. имрӯз мехоҳам дар бораи якчанд махлуқе ки ба мо шумо маълум аст ки дар хобимон медароянд, мехоҳам онҳоро таъбир намоям. мо аз шайтон оғоз мекунем. шайтон дар хоб чӣ таъбир дорад? шайтон, иблис дар хоб ба гуноҳ ва ҷиноятҳои содир карда ишорат мекунаду ҳамзамон нишонаи ҳилаву найранг, фиреб, ҷодугарӣ, ҳасад ва мухолифат байни зану шавҳар аст. нафаре ки дар хоб аз шайтон зарба мехӯрад, 100% аз ҳисоби қарз, рибо нон мехӯрад. шайтон ҳамчун душмани дину ҳаёти инсон ба ҳама гуна фиребу найранг қодир аст. рафту шабеҳи шайтон ба нафари дар зикри номи аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу даст расонад, ин маънои онро дорад ки шахси чунин хобида душмани зиёд дорад, вале душманонаш ба мақсад намерасанд. дар хоб ситорае аз осмон канда шуда шайтонро таъқиб намояд, шахси хобида дар ақидаи худ рост аст. агар дар хоб шайтон шуморо тарсонад, имонатон қавӣ ва қалбатон ором аст ва чизе ба шумо таҳдид намекунад. хурсанду хушҳол дидани шайтон дар хоб маънои ба ишқу пургуноҳ афтиданро дорад. рафту шайтон либосашро аз тан барорад, агар шахси хобида ҳоким бошад, мақоми худро аз даст медиҳад. марде хоб бинад ки шайтон ба ӯ даст мерасонад, пас ин мард душмане дорад ки зани ӯро бадном карда ба доми худ андохтан мехоҳад. дар хоб аз паси шайтон рафтан маънои онро дорад ки душмане шуморо фиреб намуда дар фикри рехтани обрӯ нуфузатон аст. агар нафаре хоб бубинад ки ҳоким шайтонҳо гаштаасту онҳоро ба итоати худ даровардааст, соҳиби эҳтиром ва сарварӣ мегардад. агар шайтон дар хоб ба болои кас барояд, ин нафар гуноҳ содир намуда ҳарфи дурӯғ ба забон меорад. дар хоб пинҳонӣ бо шайтон гап задан маънои аз душманон маслиҳат пурсидану бар зидди нафарони парҳезкор ба онҳо кӯмак расонидан ва ба мақсад нарасиданро дорад. агар нафаре хоб бубинад ки шайтон чизеро ба ӯ меомӯзад, ин нафар ҳарфи дурӯғ мегӯяд ё одамонро фиреб медиҳад. фаришта. дар хоб дидани фариштаву малоика нишондиҳандаи он аст ки ин инсон дар зиндагӣ ба шӯҳрат ва иззату эҳтиром мерасад. агар фариштагон ба масҷид ворид гарданд, маънои онро дорад ки шахси чунин хобида бояд хайру садақа ва аъмоли нек ба анҷом расонад. дар кӯчаҳо гаштани фариштагон маънои онро дорад ки шахси хобида бояд дар тарозу ва ченак дақиқкор бошад. дар қабристон дидани фаришта аз паҳн шудани бемории вабо дар миёни олимон ва марги зоҳидон хабар медиҳад. ҳар нафаре ки дар хоб фариштаро мебинад, бояд тавофи хонаи худо намояд. дидани фариштагон дар майдони ҷанг нишонаи бар душман ғолиб омадан аст. агар фариштагон сари таъзим фуруд оранд, ин нафар ба тамоми орзуву ниятҳои худ мерасаду шӯҳрат ба даст меорад. бо фаришта мунозира кардан маънои ба вазъияти душвору риққатовар афтидани инсон аст. нафари беморе ки дар хоб ҷанги фариштагонро бубинад, рӯзи маргаш наздик аст. дар хоб дидани паррандагони ношнос маънои онро дорад ки фариштагон дар парвозанд. агар нафаре дар хоб бубинад ки дар сурати фаришта баромад мекунад, аз бадбахтиву нокомӣ раҳо меёбад. агар бемор чунин хоб бубинад, рӯзи маргаш наздик аст. даҷҷол дар хоб ба ҷодугарӣ, фиребу найранг, ҳукмрон гаштани душманон ишора мекунад. ҷину арвоҳ дар хоб чист? ҷину арвоҳ дар хоб таҷассумгари афроди ҳилагаранд. маънои чунин хоб дар он аст ки ҷинҳо таҷассумгари ҳилаву найранг ҳастанд. рафту нафаре дар хобаш ба ҷин қуръон омӯзад, сарварӣ ва ҳукмронӣ насибаш мегардад. дар назди хонаи худ ҷинро хоб дидан тавбаву қасам ё таҳқиру хорӣ аст. агар ҷин дар даруни хона бошад, ин хоб маънои онро дорад ки ба хонаатон дӯст медарояд ё
دشمنان به شما ضرر و زیان می‌رسانند. در خواب به جن مبدل گشتن معنای آن را دارد که شما در زندگی به اقدام حیله و نیرنگ دسیسه و فریب افتاده اید. اگر جن در خواب و جادو